салом алейкум ҳамватанони азиз. албат дар ҳар фасли сол омадани хоб борон бошад, хоб шӯи офтоб бошад, хоб гул шукуфтани баҳор бошад, ё ин ки дар фасли зимистон омадани барф бошад. ҳар як фард бо дӯсти худ, бо наздики худ як меҳрубонӣ мекунад. зарра зарра барф меборад сафед, зарра зарра барф меборад сафед. баракат мешавад ба хонадони миллати тоҷик ва онҷо албат ин баракатҳо дар ҳаракат лозим аст. пурфайзу пурбаракат хонадон мешавад, хирман пур мешавад, ҳосил мешавад. ба ҳамаи шумо ҳамватанон дӯстони азиз омадани ин баракати фасли зимистон яъне барфро албат муборак мегӯем. хушии рӯзгор таманно дорем ва ҳамеша дили ҳамаи дӯстони мову шумо тамоми дунё ҳамихел монанди ҳамин барф сафед бошад. хушбахт бошед. فهمیده یا نه؟